салом ҳамватанони азиз. ҳар нафаре ки барои кору зиндагӣ ба Россия меояд, мехоҳад ки ягон мушкилӣ бо мақомот надошта бошад, то ки ҳама чиз ором, дуруст ва қонунӣ бошад. Ба ғайр аз маҷмӯи стандартии ҳуҷҷатҳо, инчунин РМА лозим аст. Дар ин навор ман ба шумо чӣ будани РМА ҳангоми кор дар Россия ва чӣ гуна гирифтани онро мефаҳмонам. РМА рақами мушаххаси андозсупоранда мебошад. Он аз ҷониби хадамоти андоз ба ҳар шахсоне ки расман дар Россия кор мекунанд дода мешавад. Агар ба Россия барои кор омада бошед, он ҳатман ба шумо лозим аст. Ғайр аз риояи қонун, РМА барои ба даст овардани ҳуқуқҳои иловагӣ лозим аст. Фақат чанд мисол меорам. Масалан, агар шумо хоҳед ки тиҷорати худро кушоед, агар хоҳед ки амволи ғайриманқул ё мошин харид ё фурӯшед, РМА лозим аст. Ба доштани РМА шумо метавонед барои пардохти иҷтимоӣ ва имтиёзҳо талабгор бошед. Боз як мавзӯи нави хеле муҳим ки бо РМА марбут аст. Аз 1 марти соли 2025 бидуни РМА гирифтани қарз ғайриимкон мешавад. Қоидаҳои нави қонун РМА-ро шарти ҳатмии гирифтани қарз барои ҳама мекунад, ҳам барои шаҳрвандони Россия ва ҳам барои шаҳрвандони хориҷӣ. Суроғаи сайт www.nalog.gov.ru ман онро дар зери тавсиф мегузорам. Дар саҳифаи асосии бахши хизматрасонӣ ва хизматрасониҳои давлатиро пайдо мекунем, ба он ҷо мегузорем ва маълумот дар бораи РМА, сарлавҳаи пешниҳоди аризаи шахси воқеӣ барои ба қайдгириро пахш мекунем. Дар он ҷо исноди аризаро ба шакли 2:2 ба ҳисобгирии мусоҳибӣ пайдо мекунем ва онро чоп мекунем. Бланк аз 3 саҳифа иборат аст. Баъдан онро пур мекунем. Ин мушкил нест ва онро бо компютер ё дастӣ пур кардан мумкин аст, ҳатман бо ранги кабуд ё сиёҳ. Дар саҳифаи аввал маълумоти шахсиро пур мекунем. Ном, насаб, номи падар, сана, ҷои таваллуд, шаҳрвандӣ, рақам барои тамос. Дар саҳифаи дуюм мо маълумот дар бораи шиноснома ва дар саҳифаи сеюм суроғаи будубош дар Федератсияи Россияро ворид мекунем. Бори дигар ба шумо бланки пуркардашударо нишон медиҳам. Фаромӯш накунед ки аз 3 саҳифа иборат аст. Ҳар 3 саҳифаро бояд пур кунед. Шумо метавонед ба дилхоҳ минтақаи хадамоти андози худ муроҷиат кунед. Саволҳо диҳед, кормандон ҳатман ба шумо кӯмак мерасонанд. Шояд ба касе маркази бисёрфунксионалӣ қулайтар бошад. Гирифтани РМА-и тайёр 5 рӯзи корӣ. Ба шумо тавассути рақамҳое ки дар ариза нишон додед, СМС меояд ки РМА-и шумо омода аст. Агар шумо қаблан РМА гирифта бошед ва шиносномаи худро гум кардед ё бо ягон сабаб иваз кардед, масалан бо сабаби издивоҷ, РМА-и худро бояд иваз намоед. Агар шумо дар хотир надошта бошед шумо РМА доред ё не, ё рақамҳояшро фаромӯш кардаед, ин маълумот барои шумост. Агар шумо расмӣ кор кунед, ба бухгалтерияи ҷойи кор муроҷиат кунед. Аз онҳо хоҳиш намоед ба шумо рақами РМА фиристанд. ҳатто агар худи коғазро ёфта натавонед, рақамро ҳатман ба ҷое нависед ва онро захира кунед. Дуюм, шумо метавонед РМА-ро мустақилона пайдо кунед. Дар сайти хадамоти андоз хизматрасонии маълумот дар бораи РМА-и шахси воқеӣ мавҷуд аст. Ба истинод гузаред. Дар майдони намуди ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи шахсият рақами 10 шиносномаи шаҳрванди хориҷиро нишон диҳед. Пас аз он майдонҳои боқимондаро пур мекунед, дархостро фиристед. Агар дар асоси маълумоте ки шумо ворид кардаед РМА дода шуда бошад, рақамҳояш дар саҳифа нишон дода мешавад. Рақами мушаххасоти андоз хело муҳим аст. Шумо онро ҳатман гиред, то ба таври расмӣ андоз супоред, қонунӣ ва оромона зиндагонӣ кунед.